афсонаи парии беша. буд набуд як бевазане буд ва ӯ духтарчае дошт. номи духтарчааш бетушка буд. онҳо ба ҷуз як кулбаи нимвайрона ва ду буз чизи дигаре надоштанд. бо вуҷуди ин онҳо ғами дуньёро ба дилроҳ намедоданд. бетушка доимо шоду мамнун буд ва бузичаҳои худро аз аввали баҳор то охири тирамоҳ дар бешаи тус чаронда мегашт. модараш ба халтачае як порча нон ва як дук меандохт ва таъқид менамуд ки бекор нанишинад ва калоба ресад. бетушка нахи зағири канабиро бар гирди сараш мепечонд, чунки дар хонаашон чизе набуд ки ба он баста ҳамроҳаш бубарад. бетушка халтачаро ба даст гирифта давдавон ва сурудхонон бузҳояшро ба чаро меронд. ҳамин ки ба беша мерасиданд, бузҳояшро ҷеғ мезад, ба онҳо як порчагӣ нон медод ва баъд ба даруни беша ба чидани меваҳои худрӯй равон мешуд. аз меваҳои худрӯй шикамашро сер мекард, баъд поккубону чапакзанон ба рақс медаромад. офтоб аз байни баргҳо ба ӯ нигариста табассум мекард ва бузҳояш шоду мамнун мешуданд ки чунон шӯбони дилшод доранд. бетушка хуб рақс намуда баъд ба кораш шурӯъ мекард ва аз модараш аслу гап намешунавид. боре чоштгоҳ як порча нонашро хӯрда акнун ба рақс даромаданӣ буд ки ногаҳ дар рӯбарӯяш як духтари қадраси ниҳоят зеборо бидид. дар бараш куртаи тунуки шоҳӣ, бар сараш гулчамбар ва мӯйҳои тиллогунаш то ба камар. бетушка дар ҷояш шах шуда монд. духтар ба ӯ табассум карда бо овози ширине гуфт: ту рақс карданро дӯст медорӣ? баъд аз ин гапҳо тарсу ваҳм аз дили бетушка дур шуд ва ӯ далерона ҷавоб дод: ҳа, агар ихтиёр дар дасти ман мешуд, тамоми рӯз рақс мекардам. ин хел бошад, гард ҳамро рақс мекунем, ман ба ту раққосиро ёд медиҳам. инро гуфту бо як дасташ домани куртаашро андаке боло кард ва ба дасти дигараш бетушкаро ба оғӯш кашида ба рақс даромад. дар ин вақт аз боло чунон мусиқии хубу форам ба гӯш расид ки дили бетушка ба таку пӯ ба ҷӯшу хуруш омад. дар шохҳои дарахтони тус навозандаҳое менишастанд ки дар тан камзулҳои сиёҳ, хокистарӣ, ҷигарӣ ва гулдор доштанд. ин беҳтарин дастаи мусиқинавозон буд. бо ишораи духтари парирӯй ба ин ҷо булбул, ҷур, бедона ва капки дариву даштӣ низ ҳозир шуданд. рухсораҳои бетушка лавос мезаданд ва чашмонаш медурахшиданд. ӯ калобаресӣ ва бузҳояшро фаромӯш кард, фақат ба духтари парирӯ менигарист ки дар рақс мечархид ва чунон сабук мечархид ки ҳатто ягон гиёҳ ҳам помол намешуд. онҳо аз чошт то бегоҳ рақс карданд. бо вуҷуди ин бетушка монда нашуд. ногаҳ хироми духтари парирӯ сустар шуд ва ӯ чӣ хеле ки пайдо гашт, ҳамон тавр номаълум ғайб зад. бетушка дид ки офтоб дар паси беша нишаста истодааст. дастонашро ба сараш бурда ба хотир овард ки дукаш холист ва дар болои алаф хобидааст. нахи канабро аз гирди сараш гирифта бо дуг ба халтачааш андохт ва бузҳояшро ҷеғ зада рӯи хонаашонро пеш гирифт. дар аснои роҳ чун ҳаррӯза суруд намехонд, балки дар дил худро маломат менамуд ки ба даъвати духтари парирӯ мафтун шуда супориши модарашро иҷро карда натавонист. бинобар ин қарор дод ки агар боз пайдо шавад, ба гапи духтар гӯш нахоҳад кард. бузичаҳояш тез-тез ба қафояшон менигаристанд. оё ин духтарчае ки аз қафои онҳо меояд ҳамон бетушкаи сурудхон ва хандон аст ё касе дигар?
مادرش او را دیده نیز حیران شد و پرسید که آیا او کسل نشده باشد. نه مادر جان، کسل نشدم، فقط از سرودخوانی گلویم قاق شد، جواب داد بتوشکا و دوکی نخ کنب را پنهان کرد. وی نغز می‌دانست که مادرش زود کارش را تفتیش نخواهد کرد، بنابراین فردا کاری امروزش را نیز به انجام رسانیدنی بود. بتوشکا روز دیگر باز هر روزه بر این سرودخوانان بوزیچه هایش را به جنگلی توسزار رانده برد. بوزیچه ها می چریدند و خودش به زیر درختی نشسته با حوصله کلابه می ریشت و سرود می خواند، چون که با سرود کار به آسانی پیش می رفت. آفتاب به قیام نزدیک می شد. بتوشکا با بوزیچه هایش یک پارچگی نان داده خودش با توت زمینی شکمش را سیر کرد. بوزیچه های جنگلپای من، گفت با حسرت بتوشکا، افسوس که من امروز رقصیده نمیتوانم. چرا رقصیده نمیتوانی؟ به گوشش رسید آوازی فورمه که باز دختری پریروی گویا که از آسمان فرود آمده باشد در روبرویش پیدا شد. بتوشکا از دیروزه هم بیشتر ترسید و تا اینکه دختری پریروی را نبیند چشمانش را پوشیده بی‌جرأتانه جواب داد: اوه خانم زیبا، با شما رقصیده نمیتوانم، چون که به من کلابه ریشتن لازم، وگرنه مادرم سرزنش خواهد کرد. من امروز تا غروب آفتاب کاری دیروزه را هم باید اجرا کنم. گفت بتوشکا: بیا بتوشکا رقص کنیم تا نشستن آفتاب به تو یوری میرسد. گفت دختری پریروی بتوشکا را به آغوش کشیده. سازندگان که در شاخهای درختان توس می نشستند آهنگی شوخی را نواختند و آنها به رقص در آمدند. رقص دختری پریروی باز هم زیباتر بود و بتوشکا که از وی چشم کنده نمی توانست بوسها و کلاوریسیش را فراموش نمود. وقتی که آفتاب در پس بیشه غروب می کرد، پای رقاصه از حرکت باز ماند و آهنگ موسیقی قطع گردید. بتوشکا دستانش را به سرش برده و اشک از چشمانش فواره زد. دختری پریرو به سرش دست برده نخ را گرفت و به تنه نهال توس پیچاند و دوک را از زمین برداشته برشتن شروع نمود. دوک بیست فیروز زنان میچرخید و پیش از آن که آفتاب به پسی بیشه پنهان بشود، دختری پریرو تمام رسمان را رشته شد. وی دوکی پور را به بتوشکا دراز کرده گفت: رشته را بکش و هیچ کس را سرزنش مکن. سخن مرا در یاد دار. رشته را بکش و هیچ کس را دشنام مکن. این را گفت و زود غیب زد. بتوشکا خیلی خرسند شد. مدامی که او این خیلی آدم خوب است، باز همراهش رقص خواهم کرد. از دل گذراند بتوشکا و تو که بوزیچه هایش تیزتر دوند به سرودخوانی شروع نمود. اما مادرش او را با ابروان چین استقبال نمود. وی روزانه رشته کلابه کردنی شد و چون دید که دوک پور نیست، از دخترش سخت خفه شد. تو دیروز با چی کار مشغول شدی؟ چرا سپارش مرا اجرا کرده نتوانستی؟ سرزنش میکرد او بتوشکا را. مرا ببخشید مادر جان، من دیروز کمترک رقص کردم، جواب داد بتوشکا مایوسانه و به مادرش دوک را نشان داده زم نمود. به عوض این امروز دوک پور. مادرش دیگر حرفی نگفت و به دوشیدن بوسهایشان روان شد. بتوشکا بسیار میخواست که از واخوری خود با دختری پریروی به مادرش حکایت کند، اما از فکرش برگشت. نه، فقط امروز نه. اگر آن دختری زیبای پریروی باز یک بار دیگر بیاید، از او کی و از کجا بودنش رو میپرسم و بعد به مادرم حکایت میکنم. پگاهی روز سوم بتوشکا باز بوزیچه هایش را به توسزار رانده برد.
бузичаҳо ба чаро сар карданд ва Бетушка дар таги дарахте нишаста дук меришт. офтоб ба қиём наздик шуд. Бетушка дукашро дар байни алаф монда ба бузҳояш якпорчагӣ нон дод. шикамашро бо тути заминӣ сер кард. нонрезаҳоро ба пеши паррандаҳо партофт ва баъд аз ҳамаи ин хушнудона гуфт: хуш, бузичаҳои ман, имрӯз бароятон хуб рақс хоҳам кард. вай аз ҷояш хест ва акнун ба рақси духтари парирӯй тақлид карданӣ буд, ки худаш ҳам пайдо шуд. биё ҳамроҳ бирақсем, гуфт ӯ ба Бетушка бо табассум ва Бетушкаро оғӯш кард. дар худи ҳамон лаҳза аз шохҳои болои сарашон мусиқии дилнавозе баланд шуд ва онҳо чархзанону поккӯбон рақсидан гирифтанд. Бетушка дук ва бузичаҳояшро фаромӯш кард. барои вай дар олам ба ҷуз духтари парирӯй чизе дигаре вуҷуд надошт. духтари парирӯй химчаи тар бар ин дар рақс печутоб мехӯрд. ба ҷуз садои мусиқӣ садои дигареро намешунид ва аз рақс ҳеҷ монда намешуд ва онҳо боз аз чошт то бегоҳ рақс карданд. ногаҳ духтари парирӯй боз истод ва мусиқӣ қатъ гардид. Бетушка дид, ки офтоб ба паси беша рафтааст. герьякунон дастонашро ба болои сар бурд ва навҳа кашида гуфт, ки акнун модараш ӯро сахт сарзаниш хоҳад кард. халтачаатро баланд деҳ, гуфт духтари парирӯй ва сонияе аз назар ғайб зад. баъд бозгашту халтачаро бо чунин суханон баргардонд: ҳоло нигоҳ накун, дар хонаатон кушо, ва боз ғайб зад. Бетушка барои зуд ба даруни халтача нигоҳ кардан тарсид, аммо дар роҳ ҳисси кунҷковияш ғалаба кард. чунки халтача гӯё ҳеҷ чиз надошта бошад, хеле сабук буд. кани як нигоҳ кунам, мабодо духтари парирӯй маро фиреб надода бошад. аз дил гузаронд Бетушка. чун дид, ки халтачааш аз барги тус пур аст, сахт тарсид. вай ҳунгоҳзанон гирья мекард ва худро барои зудбовариаш сарзаниш менамуд. аз қаҳру хашм аз халта як мушт баргро гирифта партофт ва акнун халтаро чаппа карда тамоми баргро ба замин афшонданӣ буд. аммо дар ин вақт аз фикраш баргашт. хайр майлаш, ин баргҳоро ба таги пои бузичаҳоям мепартоям. Бетушка бо дили ғамгин бо пайраҳа оҳиста оҳиста қадам мезад, яъне метарсид, ки ба хонаашон баргардад. бузичаҳо боз ӯро намешинохтанд. илова бар ин, модараш дар назди дар бо тарсу изтироб ба ӯ мунтазир буд. ту дирӯз чӣ хел дукро ба хона овардӣ? бо чунин суханон Бетушкаро истиқбол намуд модараш. чӣ буд? бо таҳлуқа пурсид Бетушка. ҳамин ки пагоҳӣ ту бузҳоро ба чаро бурдӣ, ман риштаи дукро калоба кардан гирифтам. як калоба кардам, дук пур. ду калоба кардам, дук пур. се калоба кардам, дук боз ҳам пур. инро кадом ҷин ришта карда бошад? бо ҷаҳл хитоб кардам ман ва дар худи ҳамон сония ҳам калобаҳо ва ҳам дук ғайб заданд. гӯё онҳоро шамол гирифта бурда бошад. кани гапзан, ҳамаи ин чӣ маънӣ дорад? гуфт модараш. ва Бетушка ноилоҷ ҳамашро ба модараш нақл намуд. вай парии ҷангалӣ, бо изтироб хитоб намуд модараш. париҳои ҷангалӣ дар нисфи рӯз ва ё нисфи шаб пайдо мешаванд ва одамонро масхара мекунанд. баъзан ба духтарчаҳо раҳм карда ба онҳо тӯҳфаҳои қиматбаҳо мебахшанд. агар ман ношукрӣ намекардам, ҳоло соҳиби як хона калоба мешудам. дар ин вақт Бетушка халтачаашро ба хотир овард. шояд дар таги баргҳо чизе бошад. вай дук ва нахи нориштаашро бароварда нидо кашид. модарҷон, ба ин ҷо як нигоҳ кунед.
модараш як назар афканда аз ҳайрат дар ҷояш шах шуда монд. баргҳои дарахти тус ба тилло табдил ёфта буданд. духтари парирӯй ба ман фармода буд, ҳоло нигоҳ накун, дар хонаатон кушо. аммо ман ба гапаш гӯш накардам. худро маломат менамуд бетушка. хайрат ки ҳамашро аз халта афшонда напартофтаӣ, гуфт модараш. рӯзи дигар худи модараш ба он ҷое ки бетушка як каф баргро партофта буд рафт. аммо мутаассифона дар болои роҳ ба ҷуз баргҳои сабзи тус чизе дигаре набуд. бо вуҷуди ин он чизе ки бетушка ба хонаашон овард сарвати хеле калон буд. модараш чаҳор хоҷагиашро буд кард. бетушка соҳиби куртаҳои наву зебо шуд ва ӯ дигар ба бузпоӣ эҳтиёҷ надошт. бо вуҷуди ин ҳеҷ гуна бойгарӣ ва хушнудиву хушбахтӣ ба бетушка чун раққосӣ бо парии ҷангал шодиву фараҳ намебахшид. дили ӯро тусзор доимо ба сӯи худ мекашид ва ӯ бисьёр мехост ки парии ҷангалро боз якбори дигар бубинад ва ҳамроҳаш ақаллан як боракак раққосӣ бикунад. аммо афсӯс ва сад афсӯс ки парии ҷангал абадӣ ғайб зада буд. инҷо афсонаи мо ба поён расид. агар афсона писандатон шуда бошад, хоҳишмандам ки аломати бисёр хубро пахш намоед ва албатта ба канали мо обуна шуданро низ фаромӯш накунед. шоду фирӯз бошед.